ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳои хонаҳои имрӯза сар мешаванд аз 25,000 сомонӣ. Агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имо экран буда роҳӣ мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз шаҳри Вохтод, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор ва аз территорияи Фархор, аз территорияи дӯстони азиз ва территорияи Рудакӣ ва аз территорияи Ҷинникул ва дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон ва инчунин квартираҳои фурӯшӣ ҳам аз Душанбе, ҳам аз Бохтар ва аз территорияи Хуҷанд бо нархҳои арзон ҳастанд. خب کورسی امروزه باشد 1000 برابر است به 160 سومانی 50 درهم. ما باشد نوار سر میکنیم مرحمت رفتیم تا آخرش تماشا کنین. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با تاجیکستان با روان کردن یک کمپانی گروزاپروس که خوب رو با شما توصیه میتیم که کمپانی یعقوب برای شما رو از تریتوری مسکو رو جمع میکنن و با تریتوری دوشنبه همه گوشش آورده میرسونن و این چونی 25 تا ناحیه تریتوری ختلون، شهر بختر، ووسه، کلوب، دنغره، اوبشین، کلخوزوبود، уяли обшин 25 та ноҳияҳои хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба хатло ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. Дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорам ки метавонад ки бори мошини майда кати борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз территорияи Москва ва Московская област бора қабул мекунанд. Агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. Грузаперовская ака Ёқуб компания боварӣ аст, мардум ба шумо тавсия метиҳем. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 9 километр болои заминаи 3 сотиқа территорияи Рудакӣ дохил мешавад. ҳамагӣ 3.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардага ки хонаҳои проектҳои замонавӣ, хонаҳои дуошуна баданон ки проектҳои замонавӣ кати. бо обсе таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ дорад. ду хонаш мегӯяд ремонт дорад, барои зиндагитон мешавад. баъд гирду ва нашон полни худ маҳкам аст ки ҳамагӣ тораҳи калон мегӯяд, ҳамагӣ 600 метр мегӯяд роҳ аст. полни худ проектҳои замонавӣ, тагш подвал ва калидор ошхона баня. боз хона полни худ бо ҳамаи ғишти пухта кати омода шудааст. документошам мегӯяд 100%. дӯстони азиз, хоб хона бо ғишти пухта, паталокош мегӯяд маналиди рехтагӣ аст ва ҳуҷҷатҳои хонаам 100%. территорияи Душанбе 9 километр болои заминои 3 сотиқа территорияи Рудакӣ дохил мешавад. ҷош ҷои беҳтарина мегӯяд, ҳамаи сам рафта мешавад ва мактаб, масҷид, мағоза, дигар чизо дар наздикиш. срочно мегӯяд пул дар кош дага мефурӯшад бо нархи 338,000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. камтар рангу бур ва дигар корош мегӯяд, дигар корош кардагӣ аст бо ғишти пухта кати. хонаи проектҳои замонавӣ лаби роҳ гирдванашта полни одамо зиндагӣ доранд. якум рақамош рақамҳои тесел ва дуюмаш рақамҳои дигар аст ки бадарон мегафона чай. дута рақамҳои тоҷикистон, ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунанд. шахсони ки ҳамин налид чи мегиранд мегӯяд бо аз 438 мегӯяд муомила мекунем. метавонем ки бештар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои нами дута гирем. лайкора фаромӯш накунем ва агар имкон бошад навори моро дар WhatsApp имотон палисаш кунем. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. дим квартираи фурӯшӣ аст ки бо нархи арзон срочно бо ҳамаи чизи чорааш. квартира қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 33 микрорайон, доми 73 пеши самбусаи 33 лаби роҳи Калонда. ҷош ҷои беҳтарина. сехонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад. 61 квадрати метр қариб ки 62 мега соҳиб шон ки бо об свет таъмин аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухня мачи дорад. дом худаш 4 ошона бадарон. сехонага дар 4 ошона қариб ки 62 квадрат бо об свет, ошхона, баня ҳамаш қоидавӣ. хона мегӯяд бо тамоми чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. мақсад телмиз, кондитсионер, телевизорҳои плоский, ремонтош беҳтарин, мисол кухни, гарнитур, обшин ҳама чӣ дорад, бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. бениҳоят мегӯяд мақсад ки зарол мода мегӯяд ба ҳам хотир квартира фурӯшда мудиам.
خب نرخ کوارتیر میگه با همه چیز چورا میگه 360 با معامله میکنن و این یکمش رقمای مگافون تاجیکستان و دویمش رقمای تیسل هر رقمشون 24 ساعت کار میکند شخصانی که میخرن میگه با معامله و سودا میکنن چه خیلی گفتم از نرخ کوارتیر 360 است با معامله خوب دارد با چیز چورا تیمبل سه خانگاه یعنی دروش بین یاد شده است وریانت های بهترین است که شخصانی که میخرن مرامت بیشتر معلومات پرش از صاحبشون از تراتور خودجان جوشوی بهترین لابی روح دای لایک را فراموش نکنید کدومی که میخره در همین برادر زنگ زنه با ارزان و سودای خوبم دارد البته زنگ زنه میگذاریم با سیم خونه فروشی باز یک خانه فروشی نزدی حولگی نوبتی است دوستان با نرخ ارزان قرار دارد در نویه شهری توز در دهه گلوبود نام پیشنش حوزه رودکی شده دوستان عزیز که خیلی نویه شهری توز دهه رودکی نام پیشنه مقصد گلوبود نام پیش اوزیرش کتی نام رودکی شده ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардага ки бо ремонтҳои замонавӣ обсӯячамаса баня анҷомхона ошхона ва калидор дорад хонаҳо ремонт кардага медоред фақат зиндагӣ мекунед ва обсӯячам ҳастай ҷош ҷои нағза мегаст шахсоне ки мехарем бо маълумотҳои бештарша мегирем хона мега дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мега дар назди хона мекунем ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшона ки промои кор мекунанд ва дар рақамҳошона ватсап пайваст доранд якчанд дарахтони мевадиҳанда ошхона баня ва аловхона анҷомхона дорад ин рақамҳо ҳам ватсап доранд ҳам рақамҳошон промои кор мекунанд шахсоне ки аз территорияи шаҳри туз хонахар ки бошанд хонаи арзон 270 та бо муомила ва савдо дорад бештар маълумотҳои аниқ ва пурраша аз рақамҳои поёнбуда дӯстони азиз гирем дӯстони азиз шумо агарам харид хонаҳои фурӯшии квартира замин мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад рӯй кунем дар видеои оянда як реклама чотка мекунем лайкро фаромӯш насозем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафи мошинбозор бардорон ки обсиёдаш мушкилӣ надорад не ки рӯдаки дохил мешавад шаҳри душанбе наздикии мошинбозор ҷошҷои хубае чӣ хеле дӯстон хона мақсад ки сохтмонаш нопурра не ки уже қариб ки тайёрае 6 сотиқ замин маҳсулот дорад 5 дар хона кардагӣ астае ки хона инам хеле сохтмонаш инам хеле астае боз мегад камтар дига мегад сменблок як кам аз дига қум як кам аз дига шебинам дорад ва документошам 100% обуш мегад ҳастае дастрошна мегад мефурӯшад бо нархи 135 000 сомонӣ бардорон боз муомила дорад хона дар тарафҳои душанбе наздикии мошинбозор рӯдаки лохир мешавад хай хона қариб ки мақсад болош фақат мепӯшонен медорен зиндагӣ мекунен қатиш сменблок боз як кам аз кум шебин доштае хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшона ки промои рақамҳои россия кор мекунад ва ин рақамҳода ҳам имо ҳам ватсап пайваст дорад промои рақамҳои россия имо ватсап кор мекунад метавонед ки дар ватсап имо нависед ё ки дар рақамҳошон документошон мега 100% бо нашуд нархиш 135 та муомила мекунанд шахсоне ки мехарем бештар маълумотша аз соҳибашон гирем мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки аниқиш замини фурӯшӣ аст ки бо фундаментош бо баъзе маҳсулотош хона қарор дорад дар ноҳияи фархор дар райони фархор болои золи зард пеши шанбебозор роҳи хуго ҳамин хел маълумото 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона фундаментош баланд рехтагӣ аст ки 1 та калидор ва 2 камаз дӯстон азиз ҳам хеле шебен қум дорад шебени майда 8 сотиқ замин 3 дар хона фундаментош рехтагӣ аст 1 калидор 2 камаз дига маҳсулотҳои сохтмонӣ дорад гирда ва нашта одамо зиндагӣ доранд дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 25 000 сомонӣ астае ки бо ягон сол муомила мекунанд якум рақамошон ахирош 70 рақамҳои мегафон тоҷикистон аст кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои россия аст ки нашам кор мекунад инашта ҳам имо ҳам ватсап пайваст доранд шахсоне ки аз фархор замин хонахар ки бошед хай сохтмонаш нопурра не ки нархиш бениҳоят арзон астае 25 таш мега бо ягон сум муомила мекунанд ҳад рақамошон 24 соат кор мекунад имо ватсап пайваст доранд шахсоне ки мехарем бо як бор дига маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамошон гиред марамад
мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар гипрозен пушти мошин, яъне бозори Сомон мегӯяд Соҳибош. шаҳри Душанбе гипрозен пушти бозори Сомон. духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад, 50 квадрати метр бо об свет таъмина, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои замонавӣ. дӯстони азиз, территория Душанбе гипрозен пушти бозори Сомон гуфтагааст. хай шахсоне ки мехарем бо маълумотҳои пурраша гирен. духонага дар 4 ошина, 50 квадрат. хоб шахсоне ки мехарад нархшро мегӯяд 287 бо муомила мекунанд. боина хай рақамҳои мақсад ки одамое ки реклама кардаган нами рақамҳошона метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша гирен. аз куҷое ки ба шумо квартира, замин, хона, мошин чизе ки лозим бошад дар шумо, дар комментария дар таги видео нависед. мо дар видео оянда агар ёфтем якум шумо дада пешкаш мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо лайки разани фаромӯш накунем ва навора подписаш кунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар территорияи наздикии автовокзал гуфтагааст Соҳибош. аз территорияи шаҳр мегӯяд ҳамагӣ 3 километр то хонара роҳ аст. 5 сотиқ замин аст бадрон ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об свет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. хонаи нав сохта медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. назди автовокзал 3 километр болотар мегӯяд, назди шаҳри Бухтар. нархи хона мегӯяд 270 бо арзон мекунем ва шахсоне ки мехаранд мегӯяд омода бинанд, муомила мекунанд. то қасуми холӣ алиш палиш намешавад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона шахсоне ки мехаранд дӯстони азиз аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, мо шаб рӯз барои шумо монтаж мекунем, мақсад меҳнат мекунем. ҳамин я лайка дареғ надорен, лайка гузорен хоҳиш аз шумо. агар шумо да ки хона, замин ки лозим бошад нависен, албатта ки мо ёфтем якум шумо да видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар территорияи шаҳри Регар, территорияи Турсунзода, 4 микрорайон, назди литсеи 75. духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 60 квадрати метр бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хона мега ремонтш мегӯяд люкс, пол мега ламина дорад, дарош ҳамаш мақсад ки зура мега термос ва дигар чизҳо ҳаст. дӯстони азиз, ремонтшам 100%, 4 микрорайон назди литсеи 75, яъне ки обшим территорияи Регар. нархи квартира мега 275 бо арзон мешавад ва шахсоне ки мехаранд мегӯяд омада аз пеш бинанд. ба телефон мегӯяд савдо накунед. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшона, кадоме ки мехарад занг зада маълумоти пурраша аз рақамҳо гиранд. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш дар ҷамоати 20 солагӣ гуфтагӣ лаби роҳи Калонда, сини Бағара, ай бозори Бағара мегӯяд ҳамагӣ 200 метр мега болотар бадрун. территорияи Вахш 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки ошхона, ҳоҷатхона, баня, кухни, ремонтчам ремонти хуб аст, барои зиндагитон 100% мешавад. нархш мега 135 000 сомонӣ аст, бо арзон мекунем ва шахсоне ки мехаранд мегӯяд омода аз пеш бинанд, муомила мекунем. дар комментария бисёр дӯстони азиз хоҳиш карданд ки мақсад аз территорияи Вахш хона монем, ина баъри шумо закаси кадагитон рафта аз пеш бинед, хай агар маххутон шид арзон када гирен. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшона метавонед занг занед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ назди мағозаи 7 ахтар, 2 кӯча. хоб духонага квартира аст ки дар 1 ошина қарор дорад, 47 квадрати метр, домуш дом мега 4 ошина аст бадрон. хоб лаби роҳ да мега наздикии мактаб ва мағоза бозор ҳама чӣ ҳаст. хоб дастфурӯшна мегӯяд квартира фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ аст ки боз муомила мешавад. дӯстони азиз, хай маълумотҳои пурра ва аниша тариқи телефон худатон мегиред, кадомда ки аз территорияи корву мақсад ки квартира дар кор бошад. пеши мағозаи 7 ахтар, 2 кӯча, доми 4 ошина дар якумаш қарор дорад. духонага дӯстони азиз квартира аст. ин намихали чи хеле ки дар навозе квартира намихали аст, мақсад ки бо занг занем маълумотҳои аниша гирем. лайкуто назанем фақат ва навора подписаш кунем. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Хуҷанд дар кӯчаи Пахтакор гуфтагааст, наздикии мағозаи Гавҳарӣ. кӯчаи Пахтакор наздикии мағозаи Гавҳарӣ, ҷош мегӯяд хуб аст.
сехонага квартира аст ки дар 4 ошуна қарор дорад, 43 квадрати метр, боб сфед таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. таъмири хона мегӯяд дӯстони азиз хуб аст ва доми кирпични хоб хона мегӯяд, мақсад ошхона, баня, балкон ва веран дигар чизо обу барқ таъмин аст. тирезаҳои пластикӣ аз роҳи моширав мегӯяд дур нест, яъне ки наздик аст. خب نرخ کوارتیر میگه 285 تا با معامله میکنه و رقم‌های تیسیل شخصانی که از خوجان خونه‌خوار کوارتیر خرید باشن با شما واریانت‌های بین خوب است میتونین دیگه معلومات گیرین. شما هم اگر هم خرید رکلام‌های کوارتیر از زمین، ماشین، خونه چیزی که برای فروختن باشه ما در خدمت شما مرامت صورت معلومات در مورد کنیم و در ویدیو آینده نمیخواد رکلام میگذاریم.